Ассалому алейкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, дар барномаи мо чанд солаи дудар? 18 сола уже. Дудармон 18 солаи бизнесмени тоҷик айкарея парида қапиде мешем, бояд бипараи. Ама шуқия. Нигоҳ кунем бародарҷоно, қарор дорем дар магазини дударак хуб да консат тамошо кунем бародарое ки мақсади чизое ҳастае ки барои любой кас дар кора да и бигем как чизи семенишидаги ами телефон ами тагдали да ами чизо бародари азиз ҳозир аксия рафтестай ҳозир аксия рафтестай бародарҷоно падробна ина ранг додан вора бизнесмен шен мақсад бихоҳен биёен дарсамта ухелас дарсурмети Неака. чиба Телефон сагарайра ма ели успед ка май кария хавидим овард агар парид мера на 18 сола инҷо дарсетон коли беша одамо дар 18 солагишон ким чӣ чизоро дарс метана бача худо та дига намега бачае ки метад бародари азиз шӯхӣ ва телефонҳоро ҳозир ишонтон меташогар аксия рафтестай бо чизое ҳастанд ки аксессуарое ки дарми шахсоне ки меяд телефон мехарам правильно падарка дорам падаркошон худ зан мард каси боша набоша ин хел ҳаст бале ҳамааш ҳозир падрон мефаҳмонун дар давоми видеоро то охир тамошо кунанд агар дар видео лайк монанд бо фикрҳои хушон дар охир наисанд хеле хуб мешавад штоби бо чи хеле падарка мондан дар кор правильно чиз хеле ки бародаро маъқул тонай бинависонем ки фалон хел падарка бимонем ва баъд я саволи дига я саволтон нигоҳ кун ҳамин бародарое ки заказ мекунанд ай тоҷикистон мисол худ ай дига территорияи россия боша ҳамин хел ҳаст баъд падаркои ҳамин чӣ хел мешавад мисол ҳастанд бародарое ки меоянд падаркоҳошонам мегиранд ҳамин хел ҳаст ҳастанд бародарое ки аз уҷа заказ мекунанд чӣ хел падаркоҳошонам мегиранд ва дар инҷа ба фикрам нисби бачаҳое ки шумо аудиторияи ки шумо доред бисёр реклама кардагиан бисёр заказ кардагиан касоне ки мо заказ кардагиан через почта ё тоҷикистон дар комментарий нависанд хубтарак мешавад чизе ки бачаҳо заказ мекунанд мо ҳамчуза мисол наушник падаркай наушникша мемонем ягон чиз зиёдӣ намемонем телефони мисол самсунг заказ кардаги бошад самсунг мемонем падаркай чизе гуфта бошем падаркаша чӣ хел ҳаста мера ягон чида мо лишни зиёдӣ роӣ намекунем кам роӣ намекунем мисол агар ки бачаҳое ки мо мақсад аудиторияи шумо тамошо доран заказ кардагиан дар комментарий нависанд ҳамаш дурустай бо ваё боварӣ мешавада дар оҷа чизе ки ҳозир ира фаҳмонда намешавада мақсад через почта россия мо равон мекунем ба дигар областҳо дар муддати мисол мебинем почташон чанд қадр дорад дар яхе санкт петербург дар муддати 3-4 рӯза мерасад мисол сибир 12-15 рӯза мерасад тоҷикистон бошад дар 3 рӯзи корӣ мерасад агар душанбе мо роӣ кунем рӯзи сешанбе чоршанбе уже дар дасти дақса дар тоҷикистон кас ҳастад мерасанд бале нигоҳ кун мисол савол ҳамин хел да ба миён и чиста ай бародарое ҳастанд ки мақсад мега бипурсишон ки шуби ма бифаҳмем да мисол ҳамин хел нигоҳ кун ма мисол мезана хел аст мисол мезана мисол ма ягон падарка мезанам ягон наушникҳо медонем ки на камай 1-2 ҳамин хел ҳаст ман мехоҳам ки ягон соат бигирам ё ки мисол мехоҳам ки ягон мошинка бигирам ҳозир вақти падаркаи зарба чизе ки мебуромад ҳавая роӣ мекардем ҳозир ёдаш зур шудагиан ки мисол чихе ки шумо дар маъқула хоҳад наушник хоҳад поирбанд хоҳад ё машинка ё хоҳад соат чихе ки ва ё дар мақсад одамое ки харидоран мо клиентҳо комишда чӣ хеле ки маъқул боша маъқула ҳамон ман маъқул мемра мегиримш мерам ам хел ну хаи падарка неста не вообще да хел ман мегум неми чиз мада маъқуле ман эмра мегирим мерам правильно бародари азиз шунавиден мақсад кадо медад ки чӣ хеле ки маъқул тунад яъне ки тра бародар маъқулат нест наушник доред ҳастанд бародарое ки доранд мефорад ягон соат мегирӣ намедонам ягон чиз дигар мефорад мегирӣ мисол ягон чиз дигар намедонам иҷа ҳаста мисол барои ҳам занҳо ҳаст ҳам барои мардҳо ҳаст бародарҷоно любое чиз ҳастай не ака любой чи падарка гуфта не атайга телефон падарка не мақсад ҳар як чиз ҷои чи худша дорад не агар ки занг зана оператор мо мефаҳмонад чи падарка ҳастай суратша роӣ мекунад ҳар як тайва суратша роӣ мекунад баъд клиент ки мисол заказ карда мега ки ҳамиша роӣ ки ман мешавам масалан ихе ки не хубтарак айда озе бага ки ма дар хали баъд бигем падарка ҷекча нароӣ ки намешавад худмон дар кора
خب برادر عزیز خواهش میکنیم از شما کامنتاری خوب نویسونین لایک مونین که اشتباه نوار پهن شود برادر جونا تو دیگه برادرها آگاه شوند خبردار شوند حوض تلفن را پاک گیزه ایشون تون میتا برادرها دلشی بود شد خیلی نمره دا زنگ زن نمره که در نمره دا لوگوی بریم زنگ زن ای ساعت چند تا ساعت چند ای ساعت نیست ساعت تا دای بگه کار میکنیم بعد بو سحر آدرس مو مترو بوتورسکا город Москва метро Бутырская выходи 4 торговый центр Зеленый бошад мо барои шумо телефонҳо дар аксия мондагем то 12 декабр ва дар ҷо бошад телефони 20 Pro Plus дар нархи 19500 рубл буд дар нархи 17990 рубл метавонед харидорӣ кунед телефон бошад аввалинои гаштагии экранаш 120 ГГц кор мекунад 108 мегапиксел основной камераш расветкаи сиёҳ сафед сабз ва зард барои ҳама занако мардако мисол чихе ки шумо дар махқула ҳамун расветкаҳошон ҳастай ва дигар телефон бошад дар аксия рафтесай телефони Samsung A55 120 ГГц ирам экранаш кор мекунад AMOLED экран уже бисёр давомед нашоти телефон A55 памяти 8/28 гаш бошад нархаш 33000 буд 31500 рубл кардем 856 бошад 34500 буд ва нархи 33000 рубл метавонед харидорӣ кунед телефонон бошад ҳамаш 91 сола гарантия дорад ва дигар телефон бошад телефони Honor X7B 8/128 гаш 6000 мач батарейка дорад телефон расветкаи сабз ва ин хеле кабуд мешавад нархи бошад 12990 рубл ва дигар телефон и дар аксия нарафтеса телефон худаш арзонай телефон ба iPhone монанд расветкаи кабуд титаниум ва голдш мешавад ранги сафедаш ин телефонҳо бошад нархаш 8500 рубл дар дори коробкаш бошад стекло чихол блок ҳама чӣ дорад ин телефонҳо дар аксия гуфта гузаштем 17990 рубл 31500 ва 32990 рубл иш бошад 12990 рубл касоне ки агар харидорӣ карданӣ бошанд ҳамин телефонҳо ба ҳама тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем шумо заказ кардем телефона ва хоҳад powerbank хоҳад мошинкаи универсални наушникҳои беспроводно ё нархошон 1500 рубл сар мешавад видеои пешина мо карда будем касоне ки харидорӣ мекарданд падаркаи зард буд ҳам падаркҳое ки дар дори зард банд ҳаваё дар ҳамун чизан открита мисол кадомиш ки шумо дар махқула ҳамун чиза шумо дар падарка карда метиҳем мақсад кадомиш ки шумо дар мақула ва вибр карда шумо дар равон мекунем агар ки дар дигар шаҳрҳои Россия бошен шумо дар через почта равон мекунем агар ки дар Душанбе бошен через самолет равон мекунем дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад агар ки шумо дар Москва бошен адреси мо метро Бутырская выходи 4 торговый центр Зеленый агар касоне ки дигар телефоно дар кор бошад нархҳои телефонҳо дар магазини iPhone ай 7000 рубл ай 7500 рубл сар мешавад инҷа дар поистри iPhone Москва бизанед дар телеграм канали мо бошад нархномаи ҳама телефонҳо мешавад ва дар ҷа бошад аксияи кадом телефоне ки шавад дар ҳамҷа гуфта мегзарем на Samsung A55 то 12 декабр нашод телефон га мезанем 33000 рубл ба 31500 рубл 34500 ба 32990 рубл шудага нашоти ҳама телефонҳо дар телеграм шуда мегзарад ва саломат хонобод бошен барои заказ бошад номеро дар рӯи экран